Салом алейкум, родной, бо шумо ҳастам Амир. Дар барномаи 24 соат намегӯм. Дар ин барнома ман калимаи нера бисёри бад истифода мебарам. Яъне мардум агар мара чизе бигӯянд, ман ӯра намегӯм. Даже агар саволам бипурсам, ман дар саволшон не ҷавоб метам. Дар барномаи пешина ман 24 соат ҳо гуфтум, не ки гандаи бад қинам ғалтида гу барнома. Даже ҳамаи корошонда ман ҳо гуфта будам. Например, дар зали ММА бача дастои мара ранги дастои худаш калон кард. Моргенштерн дар рум татуировка кашида. А дар тирма боша он туренчик бигира қариб хабе нагу. Ба хиёлам ки барнома чи маю барномаи пешинада созтара. Барое ки дар ҳар хи корои долбоёбский ҳо намегум, фақат немегум. Ай корои ӯ отказ мекунем. Хай, короче, барномаро сар мекунем. Алиё. Чо кади, Асалҷон? Ҳичи не, тинҷия? Ҳичи не, ёдат кадам. Мегум ки ресторан бирем, иқа чорта кайфш кунем, розӣ? Нея. Чӣ хеле не, ту мара дӯст намедорӣ? Нея. Ай, тамошо кагане, бабники ҳарумӣ. Ай, чад мара духтар доре. Ба фикрам ки барнома бо аюшда қинтарай. Ба фикрам ки карат бо киштаним омадай. Салом алейкум, амири бумага шумое? Нея. Афсӯс, ман ӯра кофтестам ки бояд армия хизматкунӣ бибарам ша. Хай, мерам агане дигар ҷора кофтанӣ. Уф, хайрате, агар ҳо мегуфтум, ози палпечон мекардан мебурдам. Ман имрӯз дашта патсани бепарвоем. Хубтараш ай рӯпарӯ набурӯем. Ягон кас да дигар дилам намесӯ, ёрдам намекунам. Э, братишка, и котелок ай ту ай? Не, ай ман нестай. Ита бузбалае, ба фикрам суми як хона ҳастай даида. Рост ша бугум, ай ман несте, не ки сумои майда дирнаш. Ами ай таю не? Нея. Хати ягане дустота дроз кардеса, касалӣ чи ту? Ай ту набосад, начида ай ман сида. Мерам худам да ягон сиди бамаза мехарам, мехӯрам. Оҳ, и сорбон занг задеса. Чӣ мегуфта боша? Ку бардорем бо нага ки набардошти телефон. Алё, алё, Амир брата, чо кади, сози хубӣ? Бо даеда ҷа я америкаса қабидаги блогери популярдия. Мегу қатиш дар ютуб я саафтр кидеб. Чӣ хела даход бисёртар бедироя. Чӣ ко бекиди? Қатиш саафтр бекиди ё де? Медонӣ, нея. Чӣ хели дея? Ту дига видеои приколӣ кадаи дестӣ? Нея. Хай, табрикат бекидеб. Ту ба короче а ютуб дига даход гирифта наметонӣ. Ва очаи фанкини чӣ хеле барнома шида ки ҳам бе арӯс, ҳам бе сум, даже ҳам ютубам сум гирифта наметонам дига. Ай бля, бо ами чо кади, ҳабиб братан? Ҳичи не, таҷвоис ба пеш. Нея. Чӣ хеле нея? Ту таҷвоиса ҳурмат мекунӣ ё не? Не охи. Хай, ту мара генда хафа кардӣ. Ёз мефаҳмӣ ки нисбати таҷвоис ноҳурматӣ кардан чиай. Ки ҷуроит кунам? Африка ё ки Хитой? Не. Хай, ту зиқ наша, ман тада даст ма намерасонам. Тура братишкаема мезанам, оле ку худам усубестам. Ку братишкаҷон, як бор иҷа биё ки даиҷа ҷанг дай. Нисбати таҷвоиз ноҳурматӣ кардани худаш ҷинояти вазминай. Не, не, додарҷон, накун, не. Таҷвоиз ба пеш. Ай, иямо амири бумага нест? Медонӣ чи, Амир? Мо дар туалетем ку, ту амири бумага не, туалетни бумагаӣ. Ба таври худат прикол кардӣ, як хай, ман туда кор надорум. Ман треки нави худма навистестам. Нестам Пабло, надорум миллион, не ки ба гап дилта меёвум. Э, братан, биё ёрдам те, ама китай болои замин бихезонем. Шикамча, ту даи берин чӣ кор мекунӣ вообще-то? Ма пресс задеста будам, 5000 та. Ина тамом кардам, аяҷон хеста наметонам анаки. Маро ёрдам мети хезонданда? Ман ёрдам медодам, не ки дар барномаям фақат бояд не бугум ҳамада. Бахшиш, шикамҷон, не ки ёрдам дода наметонам имрӯз. Э, биё хай? Нея. Амир, медонӣ чӣ? Ту петух буромадӣ. Чо кади, Амир? Ҳичи не, майдаки Абдурозиқ. Чо кадесен даиҷа шумо? Мо дар инҷа бои без правилаи кӯчагӣ ташкил додестем. Иштирок мекунӣ тура? Э, не, ман барномада бояд фақат не бугум. Э, ту ба фикрам тарсиди чӣ? Не. Ман тура фаҳмидам. Ту ба фикрам ай гапҳои гуфтагии мо хафа шиди чӣ? Не. И тамоша федя ку, биро майдон. Тавба кардӣ ё не? Нея. Ҳозир чӣ, тавба кардӣ ё не? Нея. Ҳам қазадум басе ё не? Нея. Ёрдам дар кора ё не? Нея. Ту агаре петух биромадӣ. Ин барнома кай тамом мешавад? Ҳе, ту сағира дар армия хизмат кардагӣ? Нея. Хай, дига инам хеле гап ча. Мара ина хизмат овардам ва дар як рӯз авторитет пайдо кардам. Э, ту амири бумага хуят кадаги, ма тира чӣ гуфтум? Ҳечи не, командир, гуфтум дар тори танкаята сурат бигирам. Короче, гӯш кунен, родной ё. Бигирен, гап чап кунен, лайк бизанен ба шата. Видеочои нав ба нав дар телеграм канал, инстаграм ждать кунен. Агар ки ҳам видеои ма 201 лайк бигира, ма барои шумо як видеочаи дерзкий супергеройский мекунам. Мерам ҳамиҷа, короче, машқ мекунам, ранги дига супергеройё мешавам. Ранги Супермен, Человек Паук ва ранги дигаро. Короче, пеши ҳамаи супергерой советгирӣ мерам. Мефоратон видеоро тамошо кунен, агар не, лайка бизанен. Лайка бумо, подписаться ра ёдат набуро.